мамнунгоҳи бешаи Палангон 4 ноябри соли 1938 таъсис ёфтааст. дар моҳи сентябри соли 2023 ҷангалҳои туғаи мамнунгоҳ ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шуданд. ба шарофати меҳнати коргарони мамнунгоҳ ки қисмати зиёди он нигоҳ дошта шудааст, мо аз бисёр чиз бо онҳо фахр кардан мумкин аст. нозирони мамнунгоҳ ҳудуди дохилиро, саршумори ҳайвонотро назорат карда, ҳодисаҳои шикори ғайриқонуниро пешгирӣ мекунанд, мувозинати экологиро таъмин мекунанд. ин корро аксар вақт дар шароити душвор ва баъзан шабона, вақте ки манбаъҳои энергия заруранд, гузаронидан лозим аст. ба ин кор акнун гаджетҳо ва таҷҳизотҳои гуногуни офтобе ки аз энергияи офтоб кор мекунанд, ки маркази экологии ҷавонон ба мамнунгоҳи бешаи Палангон туҳфа кардааст, ёрӣ мерасонад. чарогоҳҳои офтобӣ ва дигар таҷҳизотҳои офтобӣ ки мо аз маркази экологии ҷавонон гирифтем, ба нозирони мо дар назорати муҳити зист ва хифзи мамнунгоҳ кӯмак мекунанд. мо ҳамин рӯзои наздикда коргоронам ҳамин чизҳоро ҳамаша тақсимот мекунем. барои ин як дастгирӣ соза барои мо, барои чи ки бисёр мушкилиёт бесвиятию бечиш қиинтар буд, ҳамин мушкилиёт осон мекарда. ҳамин манбаъҳои барқароршавандаи энергия ба ҳалли мушкилоти муҳими экологӣ ва иҷтимоӣ, беҳтар кардани дастрасии нерӯи барқ дар деҳҳои дурдаст, хоҷигиҳо ва чарогоҳҳо мусоидат мекунанд. акнун энергияи офтобӣ низ барои нигоҳ доштани гуногуни биологӣ дар мамнунгоҳи бешаи Палангон кор хоҳад кард.